ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имза навор якчанд мошинои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем ва пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо намчунин мошинҳои фурӯшӣ, хона, замин, квартира, ягон техника, он компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марамат шумо метавонед ки сурат маълумот шуд дар рақамҳои WhatsApp экранамада рӯй кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. Дар имза навор чӣ маркаи мошин рӯй кардан, чӣ маркаи мошин қабул кардем ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба навори мошинои фурӯшӣ. Хоб дӯстони азиз, Toyota Corolla 3 бо нархи арзон срочно. Ҳастай Opel Astra G срочно состоянии зур. Ҳастай великои фурӯшӣ размери майда то размери калона, ҳастай размери великои зур. Хоб дӯстони ҳастай ВАЗ 2106 бо нархи арзон. Ҳастай Hyundai Sonata дӯстони азиз. Ҳастай дӯстони азиз мошини Toyota Camry D состоянии зур. Opel Hatchback, трактори фурӯшӣ, Daewoo Nexi, Hyundai Starex, Mercedes сечка ва сечкаҳои простой ва мошинои акселератори Москва, мошинои советский ва дигар намуд маркаҳои боркаш ва мусофиркаш ҳам ҳастанд. Нархҳои арзон ҳамашон баҳри шумо нархҳои дастрас кардӣ. Ва курси имрӯза бошад 116 сом. Дӯстони азиз, лайкҳоро пешакӣ мегзанем, марамат мегзанем ба навори мошини фурӯшӣ марамат рафтем. Мегзарем ба аввалин мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla D, полни секадаги, дурун берун полни секадаги мошин, беҳтарин ҳолат. Toyota Corolla D ҳамаш секадаги SK. Соли бори 6 2009 сол аст, ки сӯзишвориш газ бензина, гази евро 4, гази евро 4 нав задага дӯстон азиз, касе ки хоҳад мақсад ки далши нахоҳад мекана. Мотор 1.6 литр, коробка автомат, состояни мошин бадро чоткаи бадай мошин, беруна ягон корона краскаш нав, танировка 7 моҳи дига, ҳуҷҷатҳои мошин 5 моҳи дига, утилизатсия дӯстони азиз дорад. Хоб краска чихел гуфтам корона балнок 4 та пачка дӯстони азиз, чихолакҳои фасон задагӣ, салон тоза, хадавоишам кардагӣ, 4 та электропаки, дискакҳои фасед, задни камера, мониторҳои Android дӯстони азиз, мошинча обшим чотка. 7 моҳи дига танировка дорад. Нархи мошина мега 79000 мега, срочно бисёр не камтар арзон мешавад. Ин нархҳои хариди мошина чун кадом мебинад, ай 85 болон то 130000 акада сум нархош срочно мотор коробка мега беҳтарин ҳолат мотор коробка 100%. 79000 сомон кам тарак арзон мешавад, бисёр не. Мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. Ин ҳамин рақамҳо мегафони ҳисобишон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. То қад суми холия алиш намешавад дӯстони азиз, мошин номерам дорад, хоҳин давенис хоҳин синят кардан мега метем. Мошинда ягон коруш нестай. Шахсоне ки мехарин занг зарем, маълумотои пурра ва аниша аз рақамҳошон гирем марамат. Мегзарем ба дим великои фурӯшӣ. Дӯстони азиз, великои фурӯшӣ ҳастай ки размерои размери майда то размерои калонша ҳастай. Хоб дӯстони азиз, великои корейски ҳам бевай не ки состоянии зуранд. Мақсади великои хитоӣ нестанд. Великои мақсад бисёр кореяи бевай состоянии зурай. Хоб нархҳошон ҳар як кадомшон дар он рости ҳам худшон аст. Дӯстони азиз, наистаги аст. Мисол 450, 350, 750, 650, 950 ҳар як кадомшон наистаги аст. Инчунин даставка ба тамоми шаҳри Тоҷикистон, яъне ки ба ноҳияи Тоҷикистон шаҳрҳошам дорад. Хоб адресшон агар гӯян, агар шаҳри Душанбе 7 километр дӯстони азиз, ҳамонҷо рафта бинед. Агар касе мехорам через WhatsApp ё через чӣ нишонтон медиҳанд. Даставка дорад дӯстони азиз. Шахсоне ки мисол агар харидор ки бошен, ҳамаи намуд свеча, ҳамаи намуд размерша ба шумо мақсад ки пешниҳод мекунанд, ҳамин хел доранд. Инчунин даставкаш ба дуруни шаҳр дӯстони азиз ройгон аст. Хоб бо диққат суратоша тамошо мекунем, кадомиш ки шумо маъқул шид, амрӯзтошта мақсад ки скриншот мекунем, дар ҳамин соҳибшон партоен. Соҳибшон мақсад ки ҳамаша нарх навоша аниқ када ба шумо пешниҳод мекунанд. ва дӯстони азиз, кадоме ки мисол ягон реклама, ягон мошин, ягон хона дорад, хел ки реклама карда, дар рақамҳои WhatsApp мо рӯй кунанд, мо реклама мекунем, лайкона дӯстон назанед, навор то охираш тамошо кунед. Мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Hyundai Sonata, Корея. Соли бори 6 2010 сол аст, ки сӯзишвориш бензини холия, объём мотораш 2 литра, коробка автомата, состояни мошин бадрон чотка. Дӯстони азиз, мошин ҳуҷҷат дорад то моҳи мая. Хоб утилизатсия кардагӣ, балнош, пачка, хадавои соз, салон тоза, дискҳои фасон, мошин ягон кор надорад, кондитсионер, электропакет ва дигар чиҳои лозимӣ. Нархи мошина мега 80000 мегӯем, бо арзон мегад мекунем. Мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ, деҳаи Зафаробод, дӯстони ки ҷомати деҳоти Зафаробод, ноҳияи Абдураҳмони Ҷомӣ. 80000 сомон муомила дорад. ин ҳамин рақамҳои телефони ҳисобишон, ин рақамҳо ҳам кор мекунанд, дар рақамҳошон WhatsApp ҳам доранд. Балон малон хадавои машкардаги ҳуҷҷат ҳамчунин дорад. мошинча беҳтарин состояние. Шахсоне ки ина Hyundai Sonata тоза мегуфтед, на баҳри шумо
рафта мошина аз пеш бинед қатъи яка муомила кунем. Барои харидори конкретно мегам муомила аз савдо дорад. Лайк азани наворо то охираш тамошо кунем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ Opel Astra G ҳастае дӯстон ки срочнаи соли бори 6-2002 сол ҳастае ки сӯишфуриш газ бензинае объем мотори 6 литра дӯстон ази мотори 6 инжектора коробкаш механикаи ҳолати мошини бадрон беҳтаринае мошин солона ҳуҷҷат дорад утилизатсия кардагӣ 4 та балон дӯстон азиз 80-90% ходовой 100% краскашам соли ягон кор мошин салоншам тозака хеле ки ядаст гаштисае ҳолаташ беҳтарини бадай мошин мегад ягон каноди хали мақсад асраҷо шлақа нестани мақсад ки ё чихе бигум айвагон ам хали састиян дӯстон азиз нархи мошина мега 70000 мегем бо муомилаи хуб мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе дар 9 километр ин дӯстон азиз асраҷи 2002 ахироша бигем мошин састиянаш зури бадай бо светчам светои необичния хоб рақамои телефони соҳибшон кор мекунанд дӯстон азиз рақамода WhatsApp ҳам доранд мошин дар шаҳри 9 километр ҳуҷҷат утул ҳамаш кадагӣ мошинча қоидаӣ фақат мегирӣ ҳай мекунем маърама дигар маълумоти пурраша худтон гирем мегзарем ба панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аст дӯстон Toyota Yaris и Belta нест и перекидка нест дӯстон азиз мошини тоза американка ва якдаст дӯстон азиз мошин Toyota Yaris соли 2011 соли 2011 сол аст ки сӯишвориш бензини фолияи мотори гузарнитера коробка автомата ҳолати мошин бадрон беҳтарин ҳолати вагон мошин якдаста соли 2011 сол аст яксола танировка кардагӣ ҳуҷҷаташ яксола кардагӣ утилизатсия кардагӣ консенерш кор мекард 14 балони пачка ходовой кардагӣ задни камера монитор абагирев сидем мешоне аз чухолакҳои фасон мошинча вообще зури бадай танировка ҳуҷҷат ҳамаш нав кардагӣ 14 балони пачка инчунин запаскои заводской кардам кардам заводской ай кадош ҳастай мошинда ягон расход намекунӣ мотор коробка вагони айхудаш заводской пачка дӯстони азиз нархи мошина 72000 сомон мондест чун камтар арзон мешавад ё белталеса ин мошинда ягон расход лазим намекунад дурна берона мошин чорибада самбуфуре зуда 72000 сомон камтар муомила мешавад ки 1000 сомон 2000 максимум мега арзон мекунад дига арзон не барои ки 70 расход мега додагӣ нест мошина барои ки монда мегад 90 та галчизаги ин мошин дар шаҳри бошад мошинча вообще зури бад рақамош аз телефон рақам ватсапшон шахсоне ки мехарем маърамат занг занед хоб нархи мошина азиз хоҳиш ки лайк назанед ва навбарморо тохираш арзон мегзарем ба шашум мошини фурӯшии навбатӣ ҳастае дӯстон Hyundai Starex мошини мусофиркаш соли бори 6-2000 сол ҳастае дӯстон ки моторша мегад нав кардагӣ намедонам колоса кардага чакадага мотор мегад нав кардагӣ утул мега дорад не ки ҳуҷҷатҳои солонаш буштага утулаш ҳаст хоб мошин хая ки соз метод дар сурат бо рафта аз пеш бинед нархи мошин 23500 сомон гуфтесиянд боз арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе 23500 муомила савдош дар назди капоти мошинае оиди мошин дӯстон аз шумо ягон маълумот хӯ ягон саволу иловагӣ рақамҳои мегафон рақамҳои ватсапшо шахсоне ки мехарем маърамат занг занед мегзарем ба ҳафтум трактори фурӯшӣ дар комментария бисёр хоҳиш шуда буд ки ягон трактори арзон ёимонина баъди шумо трактори арзон соҳибаш мегӯяд соза бухайхтон ҳамаша мақсад ки анин қадар гирем хая ки берасход намешавад дӯстон аз трактора мақсад хай деснехтон састиниша нарша мегӯяд 30000 сомон астае боз мегӯяд муомила савдо дора мегӯяд срочна сум дар кораем муомилаи хуб мега дорад трактор қарор дошта дар территорияи душанбе дар кадом территорияша анин қадар худтон дӯстон аз мегирен рақамҳои мегафонша мондага маълумотош кам аст маърама шахсоне мехарен занг занед мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон Mercedes Benz C-Class сечка соли бори 6-1995 ҳастае ки сӯишфуриш газ бензинае мотори 8 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дӯстон аз мошин мега сод астае бо расходча камутиша худтонамаша анин қадар гирем нархи мошина мега 26 та мегем бо арзон мегад мекунем мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе хай бамперош не параш кор доштае ака нашуд ҳуҷҷатша намедонам дӯстон чанд қадрон дорад нархи мошина 26 та мондияд мақсад 26000 сомон бо арзон мешавад инам хеле светае касе дар ки маъқул астае рақамошо мондага астае маърама занг занед маълумотша гирем мегзарем ба наҳум мошини фурӯшии навбатӣ астае дӯстон Opel Astra G боятаига срочна соли бори 6-1998 астае ки сӯишфуриш газ бензинае мотори 6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мега умуман мега задагӣ нестае ҳуҷҷат утул мега дорад нархи мошина мега 37000 мегем ягон дирамша мумкин ки арзонка бисёр не ин мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе илтимос мега фақат конкретно харидоро
беҳуда занг назан, бисёр арзон ҳам шуд. Дӯстони азиз, рад шудан агар хай бамперош кам-кам беруна кор дорад. Фақат илтимос хайдур агар дар насибтон боша, мошина мегирам, набоша мумкин дигар кас мегирам. хоб дӯстони азиз, лайкора фаромӯш накунед, зани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Daewoo Nexi ҳастае дӯстон, ки срочно Daewoo Nexi. соли бори 1696 ҳастае, ки суифурӯш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошинча мега нахад дӯстони азиз, мошинча соз. хоб мошинча мега дӯстони азиз, ҳеҷ канеса мега ҳайкана дар хоб мега хуб аст, мошин мега пол оборот мега заводид мешава, мега мошини соз аст, ҳеҷ канеса мега ҳайкана ба хотир мега мефурӯшем. мошина хай химчиска пинчиска мойка хушрӯ мекунем, мошинча хай нархшда арзанда бо муомила дорад. нархи мошин ҳамагӣ 8000 сомонӣ аст, боз муомила дорад. мошин қарор дорад дар ноҳияи Абдураҳмон Ҷомида. нархи мошин 8000 сомон, мақсад ки 8 мега бо мақсад муомила дорад. ин рақамҳои соҳибшон мондаги аст, билайна шахсоне ки мехарем марама занг занед. лайкора зани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ навбатӣ аст дӯстон, Opel Astra F дар кузифи хетчбек светои вишнои олучагӣ. соли бори 1690 аст, ки суифурӯш газ бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега дар ҳолати хуби миёна қарор дорад. мошин мега на зур на безеб, миёна хай беруна кор дорад. нархи мошина мега 12500 мегем, бо арзон муомила мега мекунем. соҳибшони мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. 12500 аз хай мошинаи қабл лаҷини қарасход мекунем. ойди мошин шумо ягон маълумот хӯн, ягон саволо иловагӣ дар рақамҳои пуромдаста мегафон занг зани, ҳамаша аниқада гирен. марамат срочна. мегзарем ба 12 мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 ҳастаи дӯстон, ки сайстаи низу срочна Toyota Camry 2. соли бори 2008 сол ҳастае, ки суифурӯш бензинаи моториш 2.5 литраи коробка автоматаи сайстаи мошин мега созае. мошина мега ба устотон мега омада мега аз пеш бинед, ҳамаша санҷида гирен мега соҳибшон. нархи мошина мега 85000 мегем, бо арзон мега мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. бо усто мега бо дили пур омада мега аз пеш бин. шахсоне ки мехарем марамат занг занед. дӯстони азиз, одамое ки ҳамхари мошинои фурӯшӣ дорем, хона, замин, квартира, ягон техникаон компания, ягон маҳсул, шахсоне ки мехоҳанд ки реклама кардам, дар рақамҳои болобдастаи ватсапи мо роя кунед, мо рекламада мемоем. хоҳиш ки я лайк бепула дареқ надоред, лайка зани навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 13 мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшӣ ҳастае дӯстон, ВАЗ 2106 нахаду. соли бори 2001 сол ҳастае, ки суифурӯш бензинаи мотори 1.6 литраи коробка механикаи мошин мега нахадва мега. мошин мега мерава мия 100%. мотор коробка мега зура дӯстони азиз. ҳуҷҷатош не ки бучдага. нархи мошина мега 4500 сомон мегем, бо арзон мега мекунем. мошин қарор дорад дар шаҳри хуҷанди бостонӣ. 4500 бо савдо дорад. шахсоне ки мекофтен намисол ВАЗ 2106 советский рақамҳош мондаги аст, касе ки метавонад рафта марамат занг занед. хоб дӯстон азиз, ин буд навори имрӯзаи мо. то видео